ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Talco-Resource низ аз зумраи корхонаҳои муваффақ дар самти истихроҷи ангишт ба ҳисоб меравад. фаъолияти қариб 300 адад корхонаҳои истеҳсолии семенбарорӣ, хиштбарорӣ ва маркази барқу гармидиҳии Душанбе талабот ба ангиштро ки захирааш дар мамлакати мо тақрибан ба 5 миллиард тонна пешбинӣ гардидааст, кори корхонаҳои коркарди ин маҳсулоти саноатӣ аз ҷумла фаъолияти Talco-Resource-ро низ беҳтар намудааст. ҳамин аст ки феълан корҳои муҳими соҳавӣ дар ин корхона ба таври матлуб ба роҳ монда шудааст. махсусан бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва тадбирандешиҳои бетаъхир, роҳбарият ва кормандони корхона ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд, ки сифати баланди маҳсулот тасдиқи ин гуфтаҳост. айни замон корхона барои иҷроиши таъминоти тез ва корхонаҳои саноатии ҷумҳурӣ ба истихроҷи ангишт машғул мебошад. дар корхона зиёда аз 170 кас фаъолият карда истоданд. айни замон корхона ба корҳои қабаткушоӣ ва истихроҷӣ машғул мебошад. ангишт дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ашёи хоми пурқимати саноатӣ бойгарии миллӣ маҳсуб ёфта, он марҳила ба марҳила қариб дар ҳама бахшҳои ҳаёти иҷтимоии иқтисодии мамлакат васеъ истифода бурда мешавад. ба хотири ҳарчи бештар таъмин кардани истифодабарандагон дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии сиёсии мамлакат ва вазорати саноат ва технологияҳои нав, корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик имкониятҳои дар ихтиёр доштаро ба таври матлуб истифода мебарад, то истихроҷи ин неъмати табиӣ дуруст ба роҳ монда шавад.